салом дӯстон ва мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед ва имрӯз мо беҳтарин хабарҳои ММА-ро ҷамъоварӣ кардаем ки пешкашатон менамоем. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардон Шоп мебошад ки либосҳо ва пойафзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешкашатон мекунад. Либосҳо аз матои қиматбаҳо ва пойафзолҳо аз чарму замши тоза мебошанд ки дастсафка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. барои фармоиш дар ватсаби рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар борҳо силкаи телеграм-канал дар зери видео. нисбати пеш ҷуғрофияи UFC бо шарофати Тоҷикистон васеъ шуд. ҳоло дар легаи данавай аллакай 4 размкори кишвари мо муҳориба мекунанд. 3 нафари онҳо дар аввали соли оянда муҳорибаи навбатии худро баргузор мекунанд. якумин шудан Рулло Алиев 9-0 UFC 1-0 ва Янал Ашмос 8-1 UFC 2-1 дар аввалин мусобиқаи UFC дар соли 2025 11 январ UFC Fight Night 249 дар Лас Вегас муҳориба мекунанд. баъдан 18 январ Муин Ғафуров 19-6 UFC 1-2 муҳорибаи навбатии худро бар зидди ҷанговари бебохти ҷопон Рини Накамура 9-0 UFC 3-0 баргузор мекунад ки вохӯрӣ дар мусобиқаи UFC 311 дар Арабистони Саудӣ хоҳад шуд. Муҳаммад Наимов UFC 3-1 1 феврал дар Эр-Риёди Арабистони Саудӣ дар мусобиқаи UFC Fight Night 250 бар зидди намояндаи Австралия Кан Офли UFC 01 муҳориба мебарад. то ҳол танҳо Лоиқ Раҷабов рақиби нав надорад, аммо ӯ омодагӣ дида истодааст ва интизори ҳарифи нав мебошад. размкорони тоҷик мавқеи нави худро дар рейтинги UFC низ гирифтаанд. Муҳаммад Наимов дар сатҳи 24-ум, Муин Ғафуров дар сатҳи 46-ум, Лоиқ Раҷабов дар сатҳи 69-ум ва Нурулло Алиев дар ҷойи 62-ум ҷойгир ҳастанд. мо ба ҳамаи варзишгарони тоҷик қуллаҳои баландро орзу мекунем. барои дастгирии варзишгарон дар телеграм-канали мо обуна шавед. онҷо мо пеш аз ҳама прямои эфири муҳорибаҳо ва хабарҳои фавриро мегузорем. силка дар комментария. омели ваъда дод ки дар соли 2025 камарбанди қаҳрамони UFC-ро ба худ бармегардонад. размкори амрикоии UFC Шон Омели дар шабакаҳои иҷтимоӣ нақшаҳои худро барои соли 2025 ба мухлисон гуфт. Омели навиштааст ки ӯ дар соли 2025 ният дорад ки тамоми шабакаҳои иҷтимоиро аз телефони худ то муҳорибаҳои навбатӣ удалит кунад. амрикоӣ қайд кард ки дасти ӯ шабакаҳои иҷтимоиро идора хоҳад кард, аммо шахсан ӯ аз телефон дур хоҳад шуд. ман диққати худро ба амалӣ кардани тамоми потенсиали худ ҳамчун размкор ва ҳамчун падар равона мекунам. интизори бозгашти худ ба октагон ҳастам. соли 2025 ман боз қаҳрамони UFC мешавам, гуфт ӯ. ёрдамчии президенти лигаи СА Асланбек Бадаев ба гузоштани расми Фаридун Одилов дар шабакаи инстаграмаш чунин навиштааст: мехоҳам миннатдори худро ба Фаридун Одилов расонам ки бисёр лаҳзаҳои хотирмонро дар вазни нимвазн гузошт. ту ин вазнро зинда ва ҷолибтар нигоҳ доштӣ. касоне ки имрӯз нисбати ту фикрҳои бад кардан, фардо ангушти пушаймонӣ хоҳанд газид. бозгашти туро интизор хоҳем шуд. ёдовар мешавем ки размкори тоҷик Фаридун Одилов дар мусобиқаи СА 182 дар Москав шикаст хӯрд. дар муҳориба барои унвони баррандаи Гран-при ӯ аз Адлан Ибраҳимов шикаст хӯрд. дар оғози муҳориба терминатори тоҷик бартарӣ дошт, аммо дар раунди чаҳорум Ибраҳимов тавонист рақиби тоҷикии худро шикаст диҳад. ҳамин тавр камарбанди қаҳрамонӣ дар вазни сабук мусобиқаи СА 182 насиби Адлан шуд. дар рейтинги СА размкори вазнҳои нимвазнии терминатори тоҷик дар ҷойи шашум ва Ибраҳимов дар ҷойи дуюм қарор доранд.